салом алейкум дӯстони азизам, субҳи ҳамаи шумо ба хайру шодӣ бошад. имрӯз мехоҳам барои шумо тарзи тайёр кардани блинчикро нишон диҳам, чунки аз ман подписчикои ман хостанд ки барояшон тарзи тайёр кардани блинчикро нишон диҳам. якчанд кас хост инро барои ман. имрӯз амин субҳоната хостам блинчик тайёр кунам ва заднум шумода нишон диҳам. дӯстони азизам, ман обично блинчикро чӣ хел тайёр мекунам? ман ба молоко тайёр мекунам, ба фикрам ҳама ба молоко тайёр мекунам. баъзе ҳастанд ки ба кефирам низ тайёр мекунам блинчика. барои мо дар кор аз молоко ман ҳамаина истифода намебарам, нимаша ва 2 дона тухм, шакар 4 қошуқ ба мо дар кор аст ва равған 2 қошуқ равған ба мо кифоя аст. ва боз разрахлитель ман барои чӣ гирифтам ки ман сода надорам, аз разрахлитель истифода мебарам. бо ман бошед дӯстони азизам. ман аввал молокоро медозам, яъни ширро. мо ки 2 нафар ҳастем, барои мо камтар шир дар кор аст. агар ки шумо хоҳед ки хонатонда бисёр одам аст, метавонед ҳамаша истифода баред, метавонед нимашро истифода баред. баъд ман меандозам шакар. ман ки шириниро бисёр нағз мебинам, барои ҳамин ман шакарро бисёр истифода мебарам дӯстонам. ман ки венчик надорам, ба қошуқ намохта мекунам озираш то хариданама. метавонед ба венчик истифода баред. вақте ки омохта карда шудем, баъд мо 2 дона тухмро мезанем. ҳар кас ҳар хел блинчик тайёр мекунад. ман чӣ хел ки тайёр мекунам ҳамонаша нишон додастам. обично ман қати сода тайёр мекардам, содада камтар оби тушомадагӣ меандохтам. баъд ба вай тайёр мекардам. ҳозираш дар хонасда сода нест, ба разрахлитель тайёр мекунам. дӯстонам, шумо метавонед ба сода тайёр кунед. вақте ки ҳамаша омехта кардем, камтар венчик нест, бениҳоят мушкил аст. гуфтам 2 қошуқ хариданам дар кор. баъд 2 қошуқ ёки 3 қошуқ равған меандозам. баъд разрахлитель илова мекунем. разрахлитель зарфу даста. акнун ордро илова мекунем. якчанд қошуқ меандозем, мекобем, мебинем ки хамири мо чӣ хел шуд. ана тести блинчики моям тайёр шуд. ман ки венчик надоштам, баъд миксер задумша то ки ваёш ордош ҳамихел обша ман гуфтум кулла мондагӣ буд. ба қошуқ вая зада намешуд дӯстонам. ман фақат блинчика ба венчик мекофтум, тайёр мекардам ки венчик надоштам, ба миксер задум. зеракун тайёр шуда мепаземшонам. намихол дӯстони азизам, бениҳоят осона тарзи тайёр кардани ҳамин блинчик. тесташ бениҳоят осон. боварӣ дорам ки кадосоне ки наметонистан ёд гирифтан. тесташ бояд ана мехел шавад, на ғафсу на тунук. در آغوشی تو میمیرم، در آغوشی که از گرمی جان سوزی تنت سوزم، در آغوشی که از لبهای نرمت با دهانوشم.
گوشه‌ای از احساسی لرزش های رویایی دوستانی عزیزم بلینچیکای моям тайёр шуд. Набинед ҳамаш чӣ хел хушрӯ омадан. Тунуки хушрӯ хел аёш метобад, айнсон тараф метобад. разрахли сиркатиам кардам ки хушрӯ омад. Ман фикр кардам ки нағз намебиёд ки не хушрӯ омад ба маззаи хушрӯ. ҳозир акнун мо сифона мекунем дӯстони азизам. Бо шумо агар ки махлул шуда бошад марҳамат тайёр кунед. از لذتی عمر به نصیب افتادی از بحری خوشی زندگانی رفتی به ما شدی بشی طبیب افتادی ای دادر جون آبی غریبی شورای بازای کی غمی زنده جدایی زورای نبود بر نفا ساز دلی ما به تو بازای کی دوتا رو تاری منو جورای آبی چشمی غریب شورای دادرکم ره دورای دلکم رنجورای آبی چشمی غریب شورای دادرکم ره دورای. دوستانی عزیزم امروز ҳавои мо хунукай неки афтоб ҳаст. ҳавомон амихел туману маҳкам оста амихел кушода шудааст ҳавои морам ва берун бениҳоят хунукай дӯстони азизам ва ман тирезая накушодам ки бениҳоят берун хунук ҳам овоз ҳаст ҳам хунукай гап заданам намешад. ҳозир мехоҳам ки ба саволи додагии шумо як саволе ки дар комментари ман бениҳоят бисёр шуд ҳамин видеое ки партофта будам дина ҳамин видеода бениҳоят ҳамин савол пайдо шуд. акнун мехоҳам ба ҳамин савол шумо ҷавоб гардонам. илтимос аз шумо мекунам ки дигар ба ман ҳамин саволро натиҳен. ҳамин видеои маро бо диққат гӯш кунену дигар ин хел савол натиҳен. илтимос дӯстони азизам, чунки ин савол бениҳоят дили маро гирифт. ба ман савол доданд ки барои чӣ номи Микаил гузоштӣ? Ин ном чӣ гуна ном аст? Ин ном дар ислом нест ва ин номи русӣ аст ва ин номро кӣ интихоб кард монден ва Микаил чӣ маъно дорад ва барои чӣ ин нома монден? ин ман гуфтанӣ ҳастам дӯстони азизам ба ин саволҳои шумо ки якумаш ки ин ном ба зидди ислом нест, ин номи урусиям нест, ин номи мусулмонӣ аст. ин дар қуръонам ҳаст. мо 4 фаришта дорем: фариштаи Азроил, Исрофил, Ҷабраил ва Микоил. мо Микоил ном нагузоштем, мо Микаил гузоштем. амон оя мо акада гузоштем дар инҷа. гуфтанӣ ҳастам ки мо номи фариштаро гузоштем: фариштаи борон, фариштаи файзу баракат. ва ин номро шавҳари ман интихоб кард. мо ҳамин номро да бачам гузоштем. ин ягон ба зидди исломам нест дӯстонам. дар омада интернета нависед, ҳамаш хушрӯ карда навистагӣ. шумо метавонед интернет бо аз ин ном бисёртар маълумот пайдо кунед. ва боз гуфтанд ки ҳамин қадар ном кам буд ки ту номи Микаилро гузоштӣ. гуфта не дӯстонам, номи хушрӯ бисёр буд. номи Микаилам ин номи безеб нест. номи Микаил номи хушрӯ, ягон ҷои безебиам надорад. ном бисёр буд дӯстонам. ҳар хел ном бисёр аст. бисёр ном аст ки ҳама доранд ҳамин номро. мо як номе интихоб кардем ки фақат ном кам бошаду фақат бачаи мо дошта бошад, ном гузоштем. ин нома шавҳари ман интихоб кард. ин шавҳарам мехост ки фарзанддор шавад, номаша Микаил гузорад.
ба хости худованд, ба хости шавҳар ва хости аҳли оила мо ҳамин номро ба бачамон гузоштем. Аввал ки ба зид буромаданҳо зид шудан ки ин нома чӯба гузоштем гуфта, ба оста оста ҳама омӯхта шудам ба номи бачаи ман. ана дӯстони азизам бо мегӯям ки бисёр одамо ҳар хел номо гузоштагианд. Даже дар Қуръон нест ҳамон номоне ки мондагияну ягон кас ба зидди вай намебарояд. Чӯба намегӯяд ки он ном ин қадар безеб асту вай монда гуфта. Ҳамин номда ин қадар одамо часпиданд ки чунки ин нома одам бисёр фаҳмидагӣ нест. ин нома Михаил фаҳмидагӣ на аку Микаил фаҳмидагӣ нестанд. Бисёр савол мекунанд, бисёр интересоватсия карда савол доданд. Ҳамин видеое ки охирин ман партофтам бисёр аин савол шуд. Ман дилгир шудам, хостам ки дар ин влогам ба ҳамин саволи шумо ҷавоб гардонам. ин ҳамин дӯстони азизам саволи шумо ҷавоб гардондам. Микаил номи мусулмонӣ аст. Микаил номаш фаришта, маънояш фариштаи борон, фариштаи файзу баракат. Микаила номро шавҳарам гузошт. ин номи ба зидди дини ислом нест. агар хоҳӣ ки мемонӣ, нахоҳӣ худат медонӣ. На савоб асту на гуноҳ аст. ва ин номро мо ба бисёр муллоҳое ки аз мову шумо буз динро бисёр медонанд мо савол додем. Гуфтанд ки монен ин ягон ҷои гуноҳ нест, барои ҳамин мо ин номро гузоштем. анам хеле дӯстони азизам ин саволро илтимос мекунам аз шумо ки дигар ба ман натиҳен. Ман дар ин савол дигар барои шумо ҷавоб надорам. ҳамин қадр ҷавоб ки буд ман барои шумо додам. Дӯстони азизам мо биромадем берун. Детская поликлиника рафтестем, бояд Михаил ҷона поликлиника барем. Вақти прививка шудай. Моро занг задагӣ буданд ки биёем прививка кунем кӯдака. Мо ки куҷбурорӣ доштем, куҷбиёрӣ доштем, натонистем рафта. 16 отказ кардагӣ будем, имрӯзда запис кардем. ҳозир мо рафтестем дӯстонам. ва ман гуфтанӣ ҳастам ки бо аз ман хафа нашавед дӯстони азизам. вақте ки шумо савол додед, ман ба саволи шумо ҷавоб гардондам. чунки ин савол бениҳоят бисёр буд. Ман наметавонистам ки ба ин савол ҷавоб нагардонам. Ман наметавонистам ки ин саволро просто ҳамихел партояму аҳамиятам натиҳам. чунки ман ҳаракат мекунам ки ба ҳар як саволҳои додагии шумо ҷавоб гардонам. чӣ хеле ки худатон мебинед, ба ман савол метиҳед, ба ман менависед, ман ҳатман ба ҳамаи шумо ҷавоб мегардонам. кӯшиш мекунам ки хотя би ҳамон ҷавобам нагардонам, дилаке ки вай комментарияда ҳаст ҳавайро зер кунам. ва азбаske ки дар он видеои ман ин савол бениҳоят бисёр шуд, ман нахостам ки ҳамада отдельни ҷавоб гардонаму яке ябора ҳамихел влог кунаму ҳамада ҷавоб гардонам, чунки ҳама фаҳману дигар ба ман савол натиҳанд хели савол. ва дӯстони азизам, ман дар ин савол шумо хафа шудагӣ нестам ва аз шумо хафа шудагӣ нестам ва ин шуморам аз ман хафа нашавед, чунки ман бехафагӣ ин видеоро кардам ки бисёр ин хел саволҳо нашавад. агар ки ин ягон саволе ки як дона мебуд, ман ҳамон худи инсон дар худи ҳамон подписчик ки ман дар савол додагӣ буд ҳавайдо ҷавоб медодам. тамом ки ин савол бисёр шуд ва ман бар саволи шумо ҷавоб гардонам. раҳмат барои диққататон. раҳмат ки бо ман ҳастед, маро дастгирӣ мекунед. аз ҳамаи шумо худо розӣ бошад. худо нигаҳбонатон бошад дӯстонам.